вақти нақлиётҳои барқӣ мегӯем, мо нақлиётеро тасаввур мекунем, ки муҳити зистро олуда намекунад. вале дар ҳақиқат чунин аст. ба саҳифаи мо обуна шавед. ҳоло мегӯем. биёед аввал бифаҳмем, ки нақлиётҳои барқӣ аз нақлиётҳои маъмулӣ чӣ фарқ доранд. нақлиётҳои маъмулӣ бензин сезонда газҳои зарароварро хориҷ мекунанд. нақлиётҳои барқӣ бо аккумуляторҳо кор мекунанд ва қувваро бевосита ба чархҳо интиқол медиҳанд. аз ин рӯ онҳо оромтаранд, муоинаи техникии камтарро металабанд ва ҳаворо олуда намекунанд. хуб, инро фаҳмидем, аммо таъсири нақлиётҳои барқӣ ба саломатӣ чӣ? бисёре бар ин боваранд, ки нақлиётҳои барқӣ тобишҳои хатарноке бахусус барои мардон мепошанд. аммо пажӯҳишгарони норвегӣ муайян карданд, ки сатҳи тобиши электромагнитии нақлиётҳои барқӣ камтар аз 20% меъёри иҷозат додашударо ташкил медиҳад. ин маънои онро дорад, ки нақлиётҳои барқӣ ба саломатӣ хатар надоранд. дар назари аввал ҳамааш олӣ менамояд. айни ҳол набудани боҷи гумрукӣ воридшавии онҳоро зиёд мегардонад ва бо 80 сомонӣ тақрибан 300 километр масофаро тай кардан мумкин аст, ки ин назар ба нақлиётҳои маъмулӣ ба ҳисоби миёна то 10 маротиба хаҷро камтар мекунад. аммо ин афзалиятҳо то куҷо олӣ буда метавонанд? соҳибони нақлиётҳои барқӣ бо чӣ мушкилиҳои пинҳонӣ рӯбарӯ мешаванд ва ин ба муҳити зист чӣ таъсире мерасонад? бо мурури замон батарея қувваи худро гум мекунад ва дар ниҳоят корношоям мегардад. ба ҳисоби миёна он то 15 сол хизмат мекунад, аммо дар иқлими гарми тоҷикистон ин муҳлат эҳтимол то 8-10 сол коҳиш ёбад. чаро ин қадар зуд? гармии фарсудашавиро метезонад. қувваи зуди барқдиҳӣ батареяро аз ҳад зиёд гарм мекунад. пурра холӣ кардани аккумулятор муҳлати хизмати онро коҳиш медиҳад. дар натиҷа ин гуна аккумуляторҳо ба партов табдил меёбанд ва агар онҳо коркард нашаванд, хоку обро олуда мекунанд. вале ин ҳанӯз ҳамааш нест. аккумуляторҳо дорои литий, кобалт, никел ва дигар моддаҳое мебошанд, ки ҳангоми нодуруст истифода шудан занг зада метавонанд ба хок, об ва ҳаво ворид шаванд ва муҳити зистро олуда созанд. агар онҳо коркард нашаванд, ба партовҳои хатарнок табдил меёбанд, ки метавонанд оташ гиранд ё ҳатто тарканд. азбаски нақлиётҳои барқӣ ҳанӯз хеле наванд, мушкилоти коркарди он чандон ҷиддӣ ба назар намерасад. вале муҳим аст, ки ин хатарҳоро дар оянда ба назар гирем ва нақшаи коркарди онро пешакӣ таҳия намоем. чӣ бояд кард? ҳаҷми қувваи аккумуляторро дар доираи 20-80% нигоҳ доред. аз гармии баланд дурӣ ҷоед ва дар зери офтоб барқ нагиред. қувваи барқдиҳии сустро бештар аз қувваи барқдиҳии тез истифода баред. нуқтаҳои ҷамъоварӣ ва коркарди аккумуляторҳоро ташкил кард. дар бораи таъмир ё иваз кардани аккумуляторҳои корношоям андеша кард. нақлиётҳои барқӣ ин пешравист, аммо бемушкилӣ нест. шумо чӣ фикр доред? андешаҳои худро дар шарҳҳо нависед.